салом дӯстон, Криштиану Роналду дар биёбонҳои Арабистони Саудӣ ба пуррагӣ мутобиқ мешавад ва корнамоӣ нишон медиҳад. Футболбози Португалия акнун дар 4 бозӣ 8 гол дорад. Чӣ гуна иштиҳои ӯ кушода шуд, имрӯз мо инро шарҳ медиҳем. Аз шумо фақат як лайк, мо бошем ба пешниҳоди хабарҳо оғоз мекунем. Агар то ин вақт ба канал обуна нашудаед, зудтар инро ислоҳ кунед. Дар ин маврид бозиҳои топ чемпионатҳо дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳо интизор мебошад. Милан дар майдони худ Аталантаро пешвоз мегирад. Лидерони Бундеслига Бавария ва Унион кӯшиш мекунанд зур будани худро нишон диҳанд. Тоттенхемро бозии мушкил бо Челси интизор аст. Дар финали Кубоки Лига Манчестер Юнайтед бо Ньюкасл мубориза мебарад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар Ливерпул революция мешавад. Юрген Клоп дар мавриди мушкилиҳои дастаи Мерсайдӣ чунин ибрози андеша кард: мо бояд тағйиротҳои бузургро дар даста анҷом диҳем. Маълум аст ки айни замон мо ба ин кор қодир нестем, вале тобистони соли ҷорӣ бояд дар даста тағйиротҳои бузург бошанд. Айни замон бошад, мо бояд тавассути мубориза аз ҳама ин гузарем. Дастаро тавре роҳбарӣ мекунанд ки пулро ба чапу рост намепартоянд. Мо бояд бозингаронеро бихарем ки воқеан дар даста бозиашон бичаспад. Ин кори моро воқеан ҳам душвортар мекунад. мавсими гузашта барои тағйиротҳо набуд. Мо то дами охир бозӣ кардем. Як финал паси финали дигар буд. Барои тағйиротҳои бузург вақт набуд. Баъд аз ҳамаи финалҳо мо андаке танаффус доштем. Баъди он осебҳои хеле зиёди бозингарон ва пас он бошад чемпионати ҷаҳон. Мо бояд кори худро аз он бинем ки роҳбарият дастаро ба кадом самт мебарад. То ҳамин дам чунин шакли роҳбарӣ натиҷа медод. Мо бояд мушоҳида кунем ки мин баъд ҳам ин ба мо дастовардҳои хуб медиҳад ё ин ки не. изҳор дошт сармураббии Ливерпул. Аз ин гуфтаҳои Клоп маълум мешавад ки худи ӯ хоҳиши бузурги тағйиротҳои ҷиддӣ дар сафи мерсайдиҳо дорад. Аммо то охир маълум нест ки роҳбарони Ливерпул барои ин омода ҳастанд ё ин ки не. Якбора иваз кардани усули коргузорӣ ва идора метавонад ба душвориҳои аз ин ҳам ҷиддитар орад. Дар бозиҳои навбатии худ Ливерпул натавонист соҳиби 3 имтиёз шавад. Дар майдони Кристал Пелас бозиҳои дастҳо бегол ҷамъбаст гардид. Хави мехоҳад тобистони соли ҷорӣ ба камно бозингарони нав орад. Ӯ ният кардааст ки қисматҳои гуногуни майдонро бо футболбозони топ қавӣ кунад. Дар борбари ин бояд чандин бозингарони дигар барои зарфияту иқтидори клуб барои ҳайати захиравӣ ҳам оварда шаванд. Ва аммо ҳамаи кор дар Барса аз Хави вобаста нест. Ӯ пай намебарад ки дар чунин шароити вазнини молиявӣ Лапорта бо маблағи калон ҷудо мекунад ва ин ки не. Агар Лапорта то тобистони соли ҷорӣ манбаъҳои дигари даромадро барои Каталониё пайдо кунад, пас Хави аз ӯ талаб хоҳад кард то бозингарони нав ба Камп Nou оварда шаванд. роҳбарияти даста айни замон дар масъалаи дигар банд ҳастанд. онҳо рӯйхати футболбозонеро ки тобистони соли ҷорӣ бояд аз Барса раванд тартиб медиҳанд. барои сабуктар кардани ҳуҷҷатҳо вобаста ба маоши бозингарон бояд чандин футболбози кунунӣ аз даста раванд. аз ҳама нархи гаронро бозингарони хатти ҳамла доранд. барои ҳамин пеш аз ҳама бояд аз байни Ферран Торрес ва Рафиня яке фурӯхта шавад. ҳамчунин гуфта мешавад ки Барса омодааст то Ансу Фатиро ҳам ба фурӯш монад. ин масъала хоҳишҳои Хавиро боз дуртар мепартоянду дар амал татбиқ кардани онҳоро боз мушкилтар месозанд. яке аз чеҳраҳои умедбахш дар футболи олмон бозингари дастаи Байер Ливеркузен Флориан Вирц мебошад. ду гиганти футболи Испания Реал ва Барселона омода ҳастанд то барои ин футболбоз мубориза баранд. ӯ моҳи марти соли гузашта осеби калон гирифт ва бо ин сабаб танҳо пас аз ҷоми ҷаҳон оҳиста оҳиста ба бозиҳо ворид карда мешавад. бе ягон шубҳа агар Вирц осеб намебардошт, сармураббии мунтахаби Олмон Ханс Дитер Флик ӯро дар ҳайати Германия ба чемпионати ҷаҳон мебурд. бисёриҳо мегӯянд ки эҳтимолан ин футболбоз Барселонаро интихоб мекунад. ӯро мухлиси Барса мешуморанд, аммо бозингари 19 сола дар ин маврид ишора карда гуфт ки ягон бор мухлиси Каталониё набудааст. Флориан дар мусоҳибааш ишора кард ки фанати Месси мебошад, аммо мухлиси Барса нест. Аммо фанати Месси мухлиси Реал намешавад. барои ҳамин метавон гуфт ки ин ақидаҳо ҷо доранд. Реал Мадрид ки пеш аз ҳама мехоҳад дар равзанаи хариду фурӯши тобистона нимҳиматгаро харад, метавонад таваҷҷӯҳи ҷиддӣ ба ин бозингар дошта бошад. яке аз мушкилиҳо метавонад формаи кунунии Флориан Вирц бошад. ӯ баъд аз осеби ҷиддӣ ба формаи қаблияш бармегардад ё ин ки не, суоли бузург аст. дар чанд бозии охир ӯ истифода шуда истодааст ва ҳатто
ба задани голи якумаш ҳам дар мавсими ҷорӣ даст ёфт. рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш карданд пули хуб ба даст оварданд. Аллакай Лигаи Чемпионҳо оғоз шуд ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Арсенал дар равзанаи тобистоно боз кӯшиши харид кардани чандин футболбозони дигарро хоҳад кард. Лондониҳо аллакай иқрор шуданд ки имконияти ками харид кардани Беллингемро доранд. Барои ҳамин канониҳо аз идеяи харид кардани Беллингем бо эҳтимоли зиёд даст мекашанд. Ва аммо бозингари дигар дар феҳристи футболбозони мехостаи Арсенал дар хати якум Деклан Райс қарор дорад. Маълум ки барои ин футболбоз мубориза байни топҳо хеле пуршида ҷараён мегирад. суоле ба миён меояд ки Райс дар Арсенал дар кадом мавқеъ бозӣ мекунад. Мавқеи асосии ӯ хати нимҳимояи дифоӣ аст. Дар Арсенал рақиби ӯ барои ин мавқеъ Томас Парти хоҳад буд. Артета мураббие аст ки аз ротатсия кам истифода мебарад. Парти дар 66% бозиҳо ширкат карда, Райс бошад дар 88% рақобатҳо ба майдон омадааст. Дар интихоби ҳайат ин метавонад ба нафи Райс кор кунад. Як мавқеи дигар барои Деклан метавонад бокс ту бок бошад. Айни замон дар ин мавқеъ Гранит Ҷака истифода шуда истодааст. Рақибони Арсенал дар харидории нимҳимоятгари Вест Хэм клубҳои Манчестер Юнайтед ва Манчестер Сити мебошанд. Криштиано Роналдо дар рақобати даври 18-уми Премер-лигаи Арабистон бар муқобили дастаи Дамак ба задани 3 гол мушарраф гардид. Дар 3 бозии охир ин аллакай дуввумин хетрики Криштиано ба ҳисоб меравад. Табиист ки диққат ба ин масъала зиёд шуд. Хетрики Роналдо чанд лаҳза пеш аз оғози бозиҳои муҳими чемпионатҳои аврупоӣ зада шуд ва новобаста ба дербии Мадрид ва ё бозии Манчестер Сити таваҷҷӯҳи хеле зиёдро ба тарафи худ кашид. Акнун омода бошед. Инҷо мисли дарси математика хоҳад буд ва ман ададҳои зиёдро мегӯям. Хетрикро баъд аз 30 солагӣ Роналдо пачка зада истодааст. То 30 солагӣ ҳамлагари португалӣ дар ҳисобаш 30 маротиба 3 ва бештар гол зада буд. Пас аз ин сину сол бошад, Роналдо акнун 32 маротиба ба задани 3 ва бештар аз он шарафёб шудааст. Ҳамчунин бозингари португалӣ байни футболбозоне ки карьераи худро идома дода истодаанд аз ҳама бештар хетрик дорад. Дар маҷмӯъ ҳамлагари 38-сола 62 хетрик дорад. Аз ин ҳисоб 52 дар ҳайати клубҳо буда, 10 тои дигар дар мунтахаби Португалия мебошад. Барои қиёс, Месси айни замон дар ҳисоби худ 56 хетрик дорад. Дар рақобат бо Дамак ҳамлагари Португалия ҳар се голашро дар нимаи якум зад. Ӯ дар ҳайати асосӣ бо дастбанди капитанӣ ба майдон омада дар дақиқаи 18 аз пеналти тӯбро ба дарвоза ворид намуд. Пас он дар дақиқаи 24 ва 44 тавонист ду голи дигарро ба номаш муҳр занад. Дар баробари гол заданаш Роналдо дар ҳайати Ал-Наср 2 ассистам дорад. Дар маҷмӯъ Криштиано акнун дар 5 бозӣ дар ҳисобаш 8 гол ва 2 паси голӣ дорад. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.